Алейкум, бардона. S23 Ultra овардагим, S22 Ultra овардагим, 12 та S22, S21, S23 овардагим, бардоро. Лайкора хеш шапалоқшап кунем, бардоро. TikTok ма шумо чӣ гуфтанем? Дар YouTube, дар YouTube телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанен. Дар YouTube телефон тиҷа барфои тоҷикӣ бизанен, бардоро. YouTube дам канал дорум. Бардаро, кадом алиш каданен, алиши дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат занг мезанен. Алиши да, бародаро, ба телефон гап намезанам. Алиши да шаҳри Қурғонтепа меин, магазин миен, алиш мекунам. Кадомед, бародаро, мехарен, харидор бошен, любой ҷои Тоҷикистон, бародаро, доставка. Ина S22 Ultra, нархаш 1600 сомона. Ина S22 Ultra, ина нааш S22 Ultra, инаша бо оригинал, ина оригинал чадону 12 000. Ина iPhone 13, 14 овардагим, Redmi Note 11 овардагим, iPhone X овардагим, S20, S21, A53, A33. Кадомед, бародаро, алиш каданен, алишта ай пеш бин. Алишта мақсад алиш ай пеш гап мезанем. Кадометон, бародаро, мехарен, ай нарх наво телефоно, бародаро, бохабар шед. Бародарои ғариб, нигоҳ кунед, ай нарх наво телефоно, бародаро, бохабар шед, ки дар Москва бениҳоят телефон қимат ай. Бисёр бародаро мехара, ай Москва меяйҷа, нарха мефаҳма, нарх карчика. Иҷа бениҳоят, бародаро, телефон арзон. Ина, марҳамат, тамошо кунем, бародаро. Номерои мо 907 89 18 18. Коми телефон даем ҷа.